Салом алейкум бародаро, М52 омадаги касида интересни боша. Телефонои хуби хубан. Яке телефонои будан ки мақсад дар вақташ ганда зури бад мегирифтан, ҳозирам зур мегиранша. Ай сабаби ки набудан, яна моделои нав омадаги будан, ана ям як 3-4 дона ёфтем овардем мепирсан. Ба ҳамин хотир на касида интересни боша метавонад биёи гире бародаро. М52 5G бистри зарядка поддерживать мекунад, характеристикаш хуб, борика ки удобный, хушрӯ, отпечатки пальцаш да бараш, камераш тоза коркуниш нағз бародаро. Хотираш 6x128 21990 рубл. Ҳамаи телефоно пачка нав бародаро. 1 сол официальный гарантия дора. На касида интересни боша шумо омада ай адрес гире мешава ё ки ана доставка ҳам карда метиҳем. Дигар ҳам телефоно ҳаста бародаро. Номеро дар рӯи экран занг зане мешава. Агар кас ҳам дорем билето бо нархҳои дастрас.